салом дӯстон, ба кишвари арабӣ мисли турна ҳаракат кардани футболбоз идома дорад. Чунин ба назар мерасад ки ҳоло айб аст ба бозингари асосӣ боло агар аз Саудӣ пешниҳод нашавад. Сатҳи бозингаронро таклифи маблағҳои калони шайхҳо маълум мекунад. Дигар касе намехоҳанд ки наход барои пул карьераи аврупоии худро қурбон намоянд. Дар ин видео имрӯза ҳам қисми зиёди хабарҳо трансфери футболбозонро ба Арабистон ташкил медиҳад. Як лайки қиматбоҳои худро гузошта метавонед бароҳат тамошо кунед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар танаффус аст, аммо бозори трансферӣ бошад баръакс дар ҷӯшу хуруш аст ва моро сериали навбатии Мбаппе интизор мебошад. Бо эҳтимоли зиёд Килиан дар ПСЖ боқӣ мемонад, аммо фаворит барои ба даст овардани бозингари фаронсавӣ Реал Мадрид ба ҳисоб меравад. Вале шанси эмюни зиёд аст. Сеюм варианте ки кадом дастаро Мбаппе интихоб менамояд, Ливерпул мебошад. Ин тобистон истораи асосии Фаронса дар кадом даста ҳунарнамоӣ мекарда бошад. Гузариши эҳтимолии трансферҳоро бо сарпарасти видеои ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Малком метавонад корномаи худро дар дастаи Ливерпул идома бидиҳад. Айни замон ин футболбоз дар дастаи Зенит бозӣ мекунад ва дар мавсими сипаришуда воқеан ҳам бозии олӣ нишон дода тавонист. Ӯ ба заздани 26 гол мушарраф шуд ва беҳтарин нишонзани чемпионати Русия гардид. Гуфта мешавад ки ба дастаи Ливерпул ин бозингар хеле писанд аст, аммо маънои писанд будан он нест ки Ливерпул мехоҳад ӯро бихарад. Умуман ин гапро бояд чӣ хел қабул кунем? Малком ба Ливерпул писанд аст. Ба чӣ? Тамом? Дақиқан Ливерпул барои харидани ин футболбоз кӯшиш нахоҳад кард. Гузашта аз ин, Малком маоши калон талаб мекунад. Ливерпул якумаш ки дар хатти ҳамла бозингарони зиёд дорад ва бо баъзеашон намедонад чӣ кор кунад. Дуюм, мо бояд Премер-лигаро фаромӯш кунем. Бо сабаби санксияҳо дастаҳои Англия ба клубҳои Русия пул намедиҳанд. ЦСКА то ҳанӯзам пули худро барои Влашиш нагирифтааст. худи Малком бошад дар интизори пешниҳоди навбатии ПСЖ мебошад. мағзи масъала он аст ки зимистони соли гузашта дастаи шаҳри Париж ба ин футболбоз диққати ҷиддӣ дошт, аммо он замон ҷонибҳо натавониста ин трансферро амалӣ гардонанд. Акнун Малком умед дорад ки ин тобистон дастаи ПСЖ диққати худро ба ин футболбоз даҳчанд мекунад ва боз барои ҷалби ӯ омода мешавад. дар баробари ҳама ин ҳамчунин хабарҳое ҳастанд ки гӯё Малком барои гузариш ба яке аз дастаҳои Арабистони Саудӣ хеле наздик мебошад. дастаи Ал-Насри Криштиану Роналду мехоҳад ба сафи худ боз як футболбози дигари португалиро ҷалб намояд. Сухан дар бораи бозингари хатти дифоъ Марио Руй меравад. ин футболбоз айни замон 32 сол дорад ва дар дастаи Наполи бозӣ мекунад. қарордоди кунунии ӯ бо наполитанҳо то соли 2025 амал мекунад. ин маънои онро дорад ки барои ҷалб кардани бозингари португалӣ дастаи шаҳри Ар-Риёз бояд пули муайяне ба Наполи пардохт кунад. Марио Руй дар канори чапи хатти дифоъ бозӣ мекунад. айни замон ӯ мисли солҳои пеш аз ҳуҷум гузаштану ба дифоъ баргашта наметавонад, вале барои чемпионати Арабистони Саудӣ ки он ҷо суръат ва шиддатнокӣ мисли Аврупо нест, метавонад басанда бошад. аз Арабистон ҳамчунин ба футболбози дигари серия ҳам таваҷҷӯҳи ҷиддӣ аст. ин Милинкович Савич мебошад. Ал-Ҳилол ва Латсио аллакай сари трансфери ин бозингар ба мувофиқа расидаанд. маслиҳати ду клуб дар сари масъалаи 40 миллион евро қариб пухта расидааст. акнун сухани охиринро дар ин масъала бояд худи футболбоз гӯяд. Ал-Ҳилол мехоҳад дар як сол ба ин футболбоз 20 миллион маош бидиҳад. дастаи Арабистони Саудӣ ният кардааст ки ба муддати 3 сол бо ин бозингар шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонад. суол ҳамин аст ки ба Савич дар 28-солагӣ ва дар чунин формаи хуб гузаштан ба дастаҳои Арабистони Саудӣ лозим аст. ягона сабаби гузариши ӯ танҳо пул шуда метавонад. ПСЖ метавонад ба ҳайати худ бозингари дастаи Манчестер Сити Бернарду Силваро ҷалб кунад. бо сабаби воқеияти рухдода бо Килиан Мбаппе ва шартномаи ӯ роҳбарияти дастаи ПСЖ-ро лозим аст то барои ором кардани мухлисон як-ду истораи саршинос ва футболбозони хубро ба сафи худ ҷалб кунад. яке аз ин бозингарон маҳз Бернарду Силва шуда метавонад. аз маҳорати ӯ ҳама хабардор аст. ин футболбоз метавонад дилхуд дастаро қавӣ намояд. Барселона ҳам орзуи гирифтани ин футболбозро дорад, аммо онҳо чун ҳарвақта камбизиёд ҳастанд. каталониҳо наметавонанд 80 миллион евро барои харидории Бернарду Силва ба Манчестер Сити бидиҳанд. барои ПСЖ бошад пардохт кардани ин маблағ ягон мушкилие надорад.
Силва намехоҳад дар Манчестер Сити корномаашро идома диҳад. Футболбози португалӣ дар ин даста бо ҳама муносибати хуб дорад, вале мехоҳад акнун ҷои корро иваз кунад. Аз Арабистон ҳам ба ин футболбоз пешниҳоди хуб бо маоши 500 000 фунт стерлинг дар як ҳафта аст, аммо ин бозингар мехоҳад корномаи худро дар Аврупо идома диҳад. Аз ин лиҳоз Ал-Ҳилол бояд баъди чанд сол ба дари ӯ ояд. Айни ҳол Бернардо Силва нияти тарки Аврупоро надорад. Ал-Иттиҳод мехоҳад Пол Погбаро ба сафи худ ҷалб намояд. Чанд ҳафта мешавад ки дастаи кишвари Арабистони Саудӣ дар сари ҳамин масъала кор карда истодааст. Клуби нави Карим Бензема ва Нголо Канте нақша дорад ки боз як футболбози дигари фаронсавиро ба ҳайат ҷалб карда ӯро ба пули калон хӯронад. Тибқи хабарҳо дастаи Ал-Иттиҳод омодааст ки ба Пол Погба шаҳрномаи 3 сола бо маблағи 100 миллион евро пешниҳод кунад. Аммо бархилофи ҳамаи хоҳишҳои мухлисони Ювентус, Погба аз ин шаҳрномаи равғанин даст кашидааст. Ӯ мехоҳад дар Ювентус бошад ва корномаи худро дар шаҳри Турин идома диҳад. Бахти дастаи Ювентус баландӣ намекунад, фақат хабарҳои бад омада истоданд. Арабҳо мехостанд Алегриро ба кишвари худ баранд, ӯ даст кашид. Ювентус мехост Савичро ба сафи худ хонад, вале ӯ баръакс ба назди арабҳо рафтан мехоҳад. Арабҳо дар навбати худ Погбаро бо нархи калон хариданӣ шуданд, вале Погба даст кашид. Ягоне аз ин хабарҳо барои мухлисони Ювентус хабари хуш нестанд. қисми бештари мухлисони ин дастаи шаҳри Турин тарафдори он ҳастанд ки Алегри ва Погба аз даста раванд. Агар барои рафтанашон пул диҳанд, ин беҳтарин кор хоҳад шуд. Афсус ки Алегри ва Погба инро ба назар намегиранд. ҳардуяшон дар мавсими нав мехоҳанд дастаи шаҳри Туринро ба қуллаҳои баланд расонанд. Погба дар мавсими гузашта собит кард ки метавонад то ҳол дар сатҳи баланд бозӣ кунад, аммо дар баробари ин исбот кард ки ӯ дар сатҳи баланд танҳо дар ду бозӣ буда метавонад. Баъдан осеб мегирад. Ӯ зуд мешиканад. Таъминаш мекунам боз ба майдон бармегардад, вале боз мешиканад. Шояд дар мавсими нав Погба интизориҳои аз ӯ доштаро бароварда карда метавонад. Ва аммо қисми бештари мухлисони дастаи Ювентус умеди худро аз ин футболбоз кандаанд. ҳама Савичро интизор буданд ки ӯ дар маркази майдони Ювентус нафари асосӣ хоҳад буд, вале дар овардани ин бозингар ҳам туриниҳо ба мушкилиҳои зиёд рӯбаро шудаанд. ба ҳамин тамом боидарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунаш наро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.